ҷонибдорӣ аз муроҷиати раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бобати ба шаҳри сабз табдил додани пойтахти кишвар, сокинони касбу кори гуногун аз аввали соли 2021 маъракаҳои ниҳолшинонӣ ташкил карда, дар минтақаҳои аҳолинишин шумораи зиёди ниҳолони ороишӣ ва ҳамеша сабз шинониданд. дар ин баробар дар ҳудудҳои марзию маъмурии шаҳри Душанбе як қатор корҳои дигари ободонӣ низ гузаронида шуд. Кормандони соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе ҳарчанд дар маросими ниҳолшинонӣ дар маъракаҳои сабзу хуррамгардонӣ фаъолона иштирок мекарданд, вале онҳо барои тақвияти иқдоми ба шаҳри сабз табдил додани Душанбешаҳр нақшаи нави кориро роҳандозӣ намуданд. лоиҳаи экошаҳр аз як таксӣ, лоиҳае ки ба шаҳри Душанбе мошинҳои ба истилоҳ сабзро ворид кард. 5 соли охир агар мо аз хизматрасонии нақлиёти мусофирбари кироявӣ рангашон зард истифода мебурдем, аз ин баъд бо таксиҳои рангашон сабз ҳам метавонем равон намоем, зеро такси электромобилҳо аз ширкати як таксӣ ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз карданд. электромобил чунин фаъол мешавад. ба ҳаракат даровардани он тавассути анамин таҷҳизоти тобдиҳанда ки ба ҳарфи D англисӣ меравад, акнун мо дар шаҳри Душанбе электромобилро таҷриба мекунем, бо истифода аз онҳо фаъолияти мусофирбарии кироявӣ анҷом медиҳем ва дар оянда шаҳрамонро аз партовҳои газҳои зарарнок тоза нигоҳ медорем. ва мақсади ширкати як таксӣ ҳам аз воридоти мошинҳои электромобил ва фаъолияти онҳо дар мусофирбарӣ ҳамин аст, яъне тозаву озода нигоҳ доштани ҳавои шаҳри Душанбе. мошинҳои BID истеҳсоли ҷумҳурии мардумии Чин буда, соли барориши он 2022 мебошад ва тавре мо идора карда истодаем бисёр роҳат аст, монанд ба телефон аст истифода бари он. инҷо нишон дода мешавад мушаххасот ки 401 км ин мошин метавонад ҳаракат кунад ва ҳар қадар ки заряд кам монд дар монитор мо дида метавонем. тамоман овоз надорад, тасаввур карда намешавад ки мошинро мо фаъол кардем ё мошин идора карда истодаем. ширкати як таксӣ дар доираи барномаи мақсадноки давлатии рушди комплекси нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2025 ва барномаи давлатии шаҳри сабз моҳи январи соли 2022 бо роҳандозӣ намудани лоиҳаи электромобил 8 адад воситаи нақлиёти сабукрави барқии тамғаи Volkswagen Lavida-ро ба шаҳри Душанбе ворид кард. дар моҳи майи соли 2022 ширкати мазкур 20 адад электромобили BID E2-ро вориди Тоҷикистон намуд. ширкат ба нақша гирифтааст ки то охири соли 2022 наздик ба 100 адад электромобили дигарро харидорӣ карда вориди пойтахт намояд. мақсади ворид кардани мо ба пойтахти азизамон яъне ки барои тозагии шаҳр, барои ободии шаҳр ворид намудаем. хусусиятҳои техникии он дар он аст ки мана масалан мошиное ки мана масалан бо бензину газ хизматрасонӣ мекунам ва равғанҳои молиданӣ, дар ин автомашинаҳо ин чизо нестанд. барои нерӯ гирифтани автомашинаҳои BID яъне мо дар худи ҳамин базаи худамон яъне ки станция кушодаем.
хизматрасониҳои техникӣ ва нигоҳдории электромобилҳо дар муқоиса бо нақлиёти босӯзишворӣ фаъолияткунанда арзиши камтар талаб намуда, ҳангоми истифода ва ё хизматрасонӣ ба мусофирон дар шаҳр интиқолдиҳӣ бемаъмуният, сатҳи пасти садо ва сафари бароҳатро муҳайё менамояд. мутахассисони ширкат мегӯянд, тафовути таснифоти техникии электромобилҳои тамғаи Volkswagen, E-Levada ва BYD дар 100 километр зиёдтар ҳаракат кардани якест, яъне бо гирифтани як маротиба нерӯи барқ дар муддати то 40 дақиқа Volkswagen 300 ва электромобили BYD 400 км масофаро тай менамоянд. Дар ин замина хотиррасон мекунем, ки батареяҳои электромобилҳо ивазшаванда ҳастанд, чунки истеҳсолкунандагон ба ҳолати 100% коршоямии батареяи ин мошинҳо барои тай намудани зиёдтар аз 150 000 км роҳ кафолат доданд, ки бо инобати гардиши ҳамарӯза бештар аз 2 солро дар бар мегирад. Электромобили чиноии BYD E2 батареяи 47 киловатт-соата дорад. Ин автомобилро дар шароити хона ҳам тавассути васлак бо нерӯи барқ таъмин намудан имконпазир аст. дар ин ҳолат барои захираи пурраи барқ тақрибан 6 соат вақт зарур аст, ки арзиши истифодаи нерӯи барқ ба ҳисоби мутахассисон баробар ба 10 сомонӣ мешавад. яъне бо қувваи барқи арзишаш 10 сомонӣ метавон аз Душанбе то Хуҷанду Исфара сафар намуд. BYD овардагем ё ки ман автомошин пеш аз ин Volkswagen овардагем, онҳо бояд сари вақт яъне ки қувват гиранд, эҳтиёт кардан лозим аст. Устрои мо хондесанд дарсҳои кӯтоҳмуддат мегузаранд, оид қувватнокӣ яъне электроавтомошина, электромобилҳо дар давлати Чин, дар давлати Россия онҳо омӯзиш гузашта истодаанд. ҳозир мо 2 нафар рӯй кардагем, он ки дар оянда бозам сафи онҳоро мо зиёдтар кунем. дар ҳудуди корхона нуқтаи якум ва ягонаи барқдиҳӣ ташкил карда шудааст ва он имкон дорад дар як вақт 2 электромобилро бо нерӯи барқ таъмин намояд. ширкати Яктаксӣ барои таъмин намудани электромобилҳо бо нерӯи барқ нақша дорад, ки ояндаи наздик дар тамоми қаламрави мамлакат шабакаи нуқтаҳои пуркунии захираи барқро ҷорӣ намояд. шумораи нуқтаҳои барқдиҳӣ танҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе мувофиқ ба нақша 10 ададро ташкил медиҳад. дар заминаи лоиҳаи экошаҳр аз Яктаксӣ аксҳои 3D-и нуқтаҳои нерӯдиҳӣ омода шудаву барои бунёди он корҳои мувофиқатсозӣ ҷараён дорад. дар замони болоравии арзиши сӯзишворӣ, ки таъсири манфии худро ба тамоми соҳаҳо расонидааст, истифодабарии электромобилҳо қадами минбаъда дар рушди комплекси нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ширкати Яктаксӣ ҳам баъди таҳлилҳои бозоршиносӣ тасмим гирифт, ки хизматрасонии кироявӣ ба мусофиронро дар ҳудуди шаҳри Душанбе бо истифода аз электромобилҳо бароҳ монад. шахсоне ки чанд муддат аст электромобилҳоро идора мекунанд, мегӯянд нақлиёти сабукрави барқӣ ба истиснои тозаву бароҳат будан ҳамчунин ба боду ҳаво ва иқлими Тоҷикистони офтобии мо бисёр мувофиқ мебошад. Сӯроб Сафаров дар гузашта мошинҳои бо истифода аз сӯзишворӣ ҳаракаткунанда идора мекард. ӯ ҳам акнун 6 моҳ мешавад электромобил меронад. Сафаров гуфт, электромобил аз имтиҳони ронандагии ӯ гузашт. Please fasten your seat belt for your роҳи душворгузар рафтем, масалан Сафедара рафтем, омадем Қурғонтеба рафта омадем, ягон проблема акаҷон нашуд аз тарафи мобил. Масалан агар мо дар хона монем 4-4.5 то 5 соата дар хона, ҳудуди ки 220. дар ширкат монем 40 дақиқа. Масалан 40 дақиқа мо мегардем 300 км то 310 км озод мегардем. агар BYD монем дар хона 1.5 соат мемонем, дар ширкат 30 дақиқа мемонем. то 450 бемалол озод мегардад. мусофирон вақте мешинанд дар ҳудуди мошина
мегӯям ки овози мошин нест, тозагӣ, озодагӣ, экология, на бӯи бензин, на бӯи газ. Ронанда аз рӯи 60 ҳай кунад, агар 60 бисёри 70 бемалол озод то 310 километрро мегардад. дар баробари камшавии захираҳои нафт ва болоравии арзиши сӯзишворӣ таваҷҷӯҳ ба воситаҳои нақлиёти барқӣ ба маротиб зиёд шудааст. солҳои охир ҳатто кишварҳои дорои захираҳои ғании нефту газ ҳам ба истеҳсоли ин навъи нақлиёт мароғ зоҳир карданд. тавре асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ 21 декабри соли 2021 ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд, имрӯз дар кишвари мо 98% нерӯи барқ аз манбаъҳои барқароршавандаи энергия, яъне асосан бо истифода аз нерӯи об истеҳсол гардида, Тоҷикистон аз рӯи фоизи истеҳсоли энергияи сабз кишвари шашуми пешсафи сайёра мебошад. аз ин лиҳоз истеҳсол ва истифодаи энергияи сабз аз ҷумлаи афзалияти рақобатноки иқтисоди кишвари мо ба ҳисоб меравад. ҳамчунин зимни ироаи паём, президенти мамлакат таъкид намуданд ки бо мақсади ба тағйирёбии иқлим мутобиқ гардондани иқтисоди миллӣ, ҳифзи муҳити зист ва беҳтар намудани вазъи экологии мамлакат, воридоти нақлиёти барқӣ ба кишвар, яъне электромобилҳо, электробусҳо, троллейбусҳо ва монанди инҳо аз пардохти андозӣ ва гумрукӣ пурра озод карда шаванд. рушди босуботи иҷтимоиву иқтисодии шаҳри Душанбе талаботи навро нисбат ба тамоми соҳаҳо, аз ҷумла соҳаи нақлиёти мусофирбарӣ пеш оварда, имкон медиҳад ки дар оянда ҷиҳати бештар намудани вазъи соҳа ва амалисозии ҳадафҳои стратегӣ дар доираи барномаи мақсадноки давлатии рушди комплекси нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2025 ва барномаи давлатии шаҳри сабз тадбирҳои судманд андешида шаванд. дар ин замина таъкид менамоем ки хизматрасонии нақлиёти мусофирбари шаҳрӣ яке аз масъалаҳои муҳим зери назари доимии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор дорад. нақлиёти барқии муосир дар мисоли электробус ва электромобилҳо пеш аз ҳама аз лиҳози иқтисодӣ манфиатовар буда, истифодаи он ҳамчун нақлиёти экологӣ, аз ҷумла набудани партови зараровар ба атмосфера, муфиду эътимодбахш арзёбӣ гардидааст. طبق معلومات اساسیاسیون استحصالکنندگان نقلیات اروپا سال 2020 کشورهای عضو اروپا استحصال و فروش نقلیات دارای محرک آلترناتیوی الکترومبیل و گیبرید را نسبت به سال 2019 در مجموع 37% زیاد نمودند. در این سمت کشورهای نروژ، آلمان، سوئد، بریتانیا کبیر، فرانسه و هلند پیشرفتند. این دولت‌ها تصمیم گرفتند که تا سال 2025 از استفاده وسیله‌های نقلیاتی دارای محرک درونسوز پورا دست کشند. راه‌اندازی الکترومبیل همچون یکی از سمت‌های استراتژی برای نائل گردیدن به دو مسئله برای دولت و مردم مملکت ما نهایت مهم. اولا کاهش دادن وابستگی مملکت از یک خطر محصولات وارداتی و تحکیم زمینه‌های تأمین افزایش اقتصادیات و دوم در این زمینه تحکیم استواری استقلالیت جمهوری اهمیت خاصه دارد. электромобилҳо аз лиҳози самаранокии иқтисодӣ вобаста ба арзиши истифодаи қувваи барқ дар муқоиса бо воситаҳои нақлиёте ки дигар намуди сӯзишворӣ истифода менамоянд бартарӣ доранд. тибқи таҳлилҳои мутахассисон дар як сол хароҷоти истифодаи қувваи барқ дар электробус ва электромобилҳо беш аз 27% хароҷоти нақлиёти бо дигар намуди сӯзишвориҳо фаъолияткунандаро ташкил медиҳад. мавриди зикр аст ки ширкати як такси соли 2018 таъсис ёфта фаъолияти худро дар самти хизматрасонии мусофиркашонӣ ба роҳ монда дар тӯли фаъолияти худ тавонист ба зиёда аз 1 миллион сокинон ва меҳмонони шаҳри Душанбе хизматрасонӣ намояд. ёдрас мешавем ки арзиши автомобилҳои Volkswagen E-Lavida $21500 амрикоӣ ва BYD E2 $23500 амрикоӣ бо қурби Бонки Миллӣ дар рӯзи харид муайян гардидааст.